Ассалому алайкум бародарои азиз. Айни ҳол мо дар заводи истеҳсоли газоблок қарор дорем дар шаҳри Душанбе. Газоблоки стандартни Европа. Размерои стандарташ 10 ба 30 ба 60, 12 ба 30 ба 60, 15 ба 30 ба 60 ва 20 ба 30 ба 60, 25 ба 30 ба 60 ҳаст. Размерои нестандартниам пад заказ мезанем. Ширкати Бахтстрой ба наздикӣ бо заводи истеҳсоли газоблок дар шаҳри Душанбе шартнома кард, ки шумо дига метонед тамоми газоблокҳоро ба стандарти Европа ҳамаи масалан хусусияте ки як газоблок дорад, мисол чанд хусусияти гарминигоҳдорӣ, хусусияти сардӣ, мисол овоз нагзарондан, дар намегирад, метонед дар танаш ба 1000 то 300 килора мақсад чопик бизанену мақсад термекс-пермексона кашол кунед. Мисол беҳад сифаташ хубай. Хеле газоблок и стандарт дар Тоҷикистон ятта. Кадомида ки дар кора компания Бахтстрой муроҷиат кунем, ба нархи арзон доставка мекунем.